тоҷикистон қувваи барқ нест. ғарб муносибатҳои дӯстонаашро бо режимҳои осиёи марказӣ идома медиҳад. таҳаммулпазирии динӣ дар Ӯзбекистон. ширкати давлатии холдинги ҷСК барқи тоҷик рӯзи 28 сентябр ба истеъмолкунандагон аз камбуди нерӯи барқ дар давраи тирамоҳу зимистонӣ дар Тоҷикистон ҳушдор дод. ба ҳама маълум аст, ки бо фарорасии мавсими тирамоҳу зимистон бинобар паст шудани ҳарорати ҳаво дар ҳавзаи дарёи Вахш захираҳои оби дарё кам шуда, талаботи бахшҳои иҷтимоии иқтисодии кишвар ба нерӯи барқ сол то сол афзуда, норасоии мавсимии нерӯи барқ ба вуҷуд меояд, гуфта шудааст дар паёми ширкат. Агар имрӯз нерӯи барқро сарфакорона истифода барем ва дар обанбор ҳаҷми зарурии обро захира намоем, метавонем фасли зимистонро бе мушкиливу сахтӣ паси сар намоем. инчунин хабар дода шудааст, ки ҳоло манбаи асосии захираҳои обу энержии кишвар нерӯгоҳи барқи обии Норак то нуқтаи ниҳоии худ аз об пур шудааст. аммо ҳаҷми воқеи об назар ба соли гузашта ва ба ҳисоби миёнаи чандин сола хеле кам мебошад. аз ин лиҳоз ба гуфтаи коршиносони ин соҳа дар соли ҷорӣ низ камбуди мавсимии нерӯи барқ пешбинӣ шуда. вазъи пешбинишуда истифодаи захираҳои обу энержӣ системаи энержии кишвар ба танзим эҳтиёҷ дорад ва дар корхонаҳо, ташкилотҳо, муассисаҳо ва биноҳои истиқоматӣ истифодаи оқилона ва самараноки нерӯи барқро тақозо мекунад, қайд намуд Барқи тоҷик. ҳамчунин ширкат қайд мекунад, ки бо мақсади пурра омода намудани иншооти энержӣ ба мавсими тирамоҳу зимистон дар рӯзҳои нисбатан гарми фасли тирамоҳ дар якчанд зиристгоҳҳо ва хатҳои барқ корҳои таъмирӣ гузаронида мешавад. дар ин давра охирин корҳои тайёрӣ ба анҷом расонида мешавад, чунки зимистон як давраи хеле фавқулода барои энергетика мебошад. аммо сокинони Тоҷикистон қабл аз муроҷиати ҷСК Барқи тоҷик аз қатъшавии қувваи барқ ба муддати тӯлонӣ хабар доданд. дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон қатъи нерӯи барқ оғоз гардидааст. даҳҳо хонандагони радиои Озодӣ аз қатъи тӯлонии қувваи барқ дар маҳалҳои зист хабар медиҳанд. намояндаи расмии ширкати Барқи тоҷик аз шарҳи ин вазъ худдорӣ кард. хабар медиҳад Озодӣ. وقتی که ما میگوییم رئیسی آدم متصلی وقتی سیزانی حج بود سیلنتا کشتن حج برد. ёдрас мекунем, ки ҳанӯз соли 2017 раис ҷумҳури Тоҷикистон аз комилан бекоршавии маҳдудияти қувваи барқ хабар дода буд. чӣ тавре ки мебинед, имрӯз 14 октябр аст ва маҳдудият ҷорӣ нашудааст. мо ният дорем аз ҷорӣ намудани маҳдудият тамоман даст кашем, вале ҳама чиз аз худи сокинони кишвар, бахусус соҳибкорон, ки нерӯи барқро чӣ гуна истифода мебаранд, вобаста мебошад, гуфта буд Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо соҳибкорон дар моҳи октябри соли 2017. ягон чӣ нашунидем барқ барои чӣ куштагиан. аз он замон то кунун дар Тоҷикистон 2 генератори нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба кор дароварда шуд ва гӯё бо ин мушкили камбуди нерӯи барқ ҳал мегардид. аммо дар воқеъ ҳукумати Тоҷикистон ҳар дафъа бо ишора ба кам будани сатҳи об ва таъмири хатҳои барқ ва зеристгоҳҳо ҳар сол барои аҳолӣ, ки ягона манбаи нерӯи он қувваи барқ аст, маҳдудият ҷорӣ мекунад. инро бояд чунин шарҳ дод, ки Тоҷикистон ҳамасола ҳаҷми содироти нерӯи барқро ба кишварҳои ҳамсоя афзоиш медиҳад. ҳамин тавр маълум мешавад, ки мақомоти Тоҷикистон ҳар дафъа ба хотири ба даст овардани даромад аз содироти нерӯи барқ шаҳрвандони худро ба ранҷу азоб маҳкум мекунад. аммо агар ин даромад ба буҷаи давлат ирсол шуда ба қонеъгардонии талаботи хеле муҳими аҳолӣ нигаронида шавад, он қадар таҳшатнок намебуд. вале бо дар назардошти он, ки клани Раҳмон буҷаи Тоҷикистонро муддати тӯлонӣ як охури шахсии худ табдил додааст, аён мегардад, ки маҳдудияти қувваи барқ дар кишвар ба нафъи ки ҷорӣ мешавад. 60% оби Осиёи марказӣ дар Тоҷикистон ташаккул меёбад. энергияи сабз он чӣ ки Тоҷикистон вай дорад дар ҷаҳон ҷои шашумро мегирем аз лиҳози истеҳсол ва истеъмоли энергияи сабз. рӯзи 28 сентябр раис ҷумҳурии Тоҷикистон бо як сафари корӣ ба шаҳри Берлин ташриф овард. хабар медиҳад хадамоти матбуотии сарвари давлат. Эмомалӣ Раҳмон дар ҷараёни сафари худ ба Олмон дар нахустин мулоқоти сарони кишварҳои Осиёи марказӣ ва Олмон ширкат варзид ва дар он суханронӣ кард.
мулоқоти мазкур аз 28 то 30 сентябр сурат гирифт. дар ин ҳамоиш масъалаҳои таҳкими ҳамкориҳои минтақавӣ ва иқтисодӣ, инчунин масъалаҳои ҳамкорӣ ки барои минтақа ва олмон муҳиманд, мавриди баррасӣ қарор гирифтанд, қайд намуд хадамоти матбуотии раисҷумҳур. ҳамчунин дар анҷумани иқтисодии кишварҳои Осиёи марказӣ ва Олмон тамоми президентҳои кишварҳои Осиёи марказӣ ширкат доштанд. дар Берлин мулоқоти сарони кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон бо раисҷумҳури Олмон Франк Валтер Штайнмайер ва мулоқоти раҳбарони кишварҳои Осиёи марказӣ бо канцлери федералии Олмон Олаф Шолц баргузор гардид. қобили зикр аст ки дар остонаи баргузоршавии ин нишаст фаъолони мухолифини тоҷику ӯзбек намоиши эътирозӣ ташкил карданд. фаъолони мухолифин аз иқдомоти ғарб нисбат ба режимҳои худкомаи кишварҳои минтақаи Осиёи марказӣ розӣ набудани худро эълон карданд. озодӣ ба вакилони тоҷик. ёдрас мекунем ки рӯзи 19 сентябр дар шаҳри Нью-Йорк дар чаҳорчӯби нишасти 35-1 мулоқоти сарони кишварҳои Осиёи марказӣ бо раисҷумҳури Амрико Ҷо Байден баргузор шуд. фаъолон ва ҳомиёни ҳуқуқи ӯзбеку туркман низ бо эътирози худ аз ҳодисаҳои рухдода дар кишварҳояшон ва хатми саркӯб алайҳи дигарандешону диндорон тазоҳурот баргузор намуданд. dinda bo'lgan o'zgarishlar katta deb umid qilib kelayotdi xalqimiz. Lekinki afsuski dinga bo'lgan o'zgarishlarni mana hamma his qilib turibdi. Azonlarning ovozi pasaytirilishi O'zbekistonda, musulmonlarga bo'lgan telefondan chiqqan har xil nashidlar bo'ladimi, har xil bahonani sabab bahona qilib olib kirib qamoqxonalarda qiynoqlarni qo'llanilyapti. қобили зикр аст ки мулоқоти мазкур дар пасманзари шиддат гирифтани саркӯбҳои сиёсӣ дар кишварҳои Осиёи марказӣ сурат гирифт. ҳамин тавр дар авоили моҳи сентябр дар Ӯзбекистон мубориза бо ҳиҷоб, риш ва умуман алайҳи ҳар гуна зуҳуроти ислом дубора оғоз гардид. Туркманистон пайваста дар таваҷҷӯҳи созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи башар қарор дорад ва воқеан аз лиҳози миқёси саркӯбҳои сиёсӣ дар феҳристи кишварҳои якрави пешсаф қарор дорад. дар Қирғизистон режими Ҷабборов масҷидҳо ва расонаҳои мустақилро зери таъқиб қарор дод ва парлумон қонун дар бораи агентҳои хориҷиро ки аз қонунҳои Русия нусхабардорӣ карда шудааст баррасӣ мекунад. дар Қазоқистон аллакай феҳристи агентҳои хориҷӣ нашр шудааст ки ба он расонаҳои мустақил, рӯзноманигорон ва фаъолони шаҳрвандӣ низ шомил шуданд. То есть они просто говорят, мы можем любого человека объявить врагом. Вот, собственно говоря, и все. аён мегардад ки ғарб бо сарвари Иёлоти Муттаҳида ки ҳар вақт бо овози баланд дар хусуси принсипҳои ба истилоҳ дахлнопазирӣ дар ҳифзи ҳуқуқи инсон ва истиқрори демократия дар тамоми ҷаҳон ҳарф мезанад, барои ба ҳадафҳои судманди худ ноил шудан бо диктатураҳое ки нисбат ба шаҳрвандони худ сиёсати таъқибкунӣ ва ғайриинсониро раво мебинанд, ҳамкорӣ мекунад. дар Ӯзбекистон тибқи қарорномаи рақами 495 аз 25 сентябр тасдиқ шуда нишони таҳаммулпазирии динӣ муқаррар гардид, хабар дод Вазорати адлияи Ӯзбекистон. ин нишони сарисинагӣ ба ходимони барҷастаи давлатӣ ва ҷамъиятӣ, пешвоён ва олимони барҷастаи соҳаи дин, кормандони ташкилотҳои давлатӣ ва созмонҳои ғайритиҷоратӣ, намояндагони созмонҳои байналмилалӣ, намояндагиҳои дипломатӣ, арбобон ва олимони хориҷӣ дода мешавад. дар ҳоли ҳозир дар кишвар амалиётҳои зидди исломӣ ки моҳи сентябр шурӯъ шуда буданд, идома дорад. Kiyim kiyinishlik madaniyatida ham haddimizdan oshyapmiz. Islom dini deganda, musulmonchilik deganda ma'lum bir kiyimni kiyishlik kerak, ma'lum bir ko'rinishda bo'lish kerak degan tasavvurga kelib qolindi. дар баробари ин дар ҷаласаи ҳукумат ки рӯзи 10 сентябр баргузор шуд, сарвазир Орипов ба кормандони давлатӣ дар бораи манъи рафтан ба масҷидҳо огоҳӣ дод.
یادرس میکنیم که قبلا کارمندان خدمات امنیتی در مؤسسه‌های تعلیمی خصوصی آموزش زبان‌ها ریدها دایر کرده بودند. از رهبریت تمام مرکزهای خصوصی تعلیمی شهر تاشکند طلب کرده شد که کورس‌های زبانی عربی را برهم دهند یا نرخ آن را بالا بردارند تا اینکه آن به اهالی دستنورس گردد. نیروهای امنیتی برای ادامه فعالیت مرکزهای آموزش خصوصی طلبات دیگر نیز گذاشتند. کارمندان مرکزهای آموزش زبانها اگر ریشدار باشند باید ریش خود را تراشند، دختران و پسران در صنف‌های آمیخته تحصیل کنند و دانشجویان ریمالدار ریمالهای خود را پشت سر بندند. علاوه بر این رهبران مرکزهای تعلیمی موظف شدند که نام‌های اسلامی تعلیمگاه‌ها را به نام‌های بی‌طرف عوض کنند. عکس‌های زنان حجاب پوش و مردان ریشدار را از استندهای مغازه‌ها بردارند و جای‌های نمازگزاری در مرکزها به صنفخانه‌های علاوگی تبدیل داده شوند. 27lik qora siyosat bugun hech o'zgarmadi, ya'ni xuddi shunday qanday bo'lsa shunday davom etyapti.